хабари пурра барҳам додани бонк ташвиши муштариёни Tojpronbank-ро бештар кардааст. онҳо нигаронанд, ки дар ниҳоят бонк комилан баста мешавад ва амонатҳояшон дигар бозпас дода нахоҳад шуд. ман як бачаи инвалиди гурӯҳи як дорам, ки дар коляска мешинад. ба ҳамин хотир буд, ки ман ҳамин пула ҷамъ кунаму бачама ба хориҷа бараму табобат кунам. афсӯс, ки ин хел нашуд. 101 000 сомонам дар ҳамин ҷо ҳаст, гирифта наметонам. ин мард солҳост барои бозпас гардонидани амонатҳояш саргардон аст. аз сӯи Tojpronbank моҳе ба онҳо 500 сомонӣ дода мешудааст, ки ба ҳисоби худаш шояд бо ин маблағ дар 20 сол пасандозаш бозпас гардонида шавад. тақсим кунанд агар майда бо ягон 20 сол ба мерасад. чанд бор омадаги журналист омадаги буданд, гап задем ва ҷош намеҷомад ягон кор. тибқи иттилои расмӣ зиёда аз 200 муштарӣ то ҳол натавонистанд 34 миллион сомонии худро бозпас гиранд. мушкилоти асосии барнагардондани пасандозҳо ин барнагаштани қарзҳо ҳаст. Tojpronbank бисёр қарзҳо пеш аз тарафи Tojpronbank дода шуда буд. аз он ҷумла қарзҳои калон ҳам ҳастанд дар сандуқи қарзӣ. мутаассифона бар намегарданд. баргардондани қарзҳо бениҳоят мушкил аст. аз ҳамин сабаб мо пасандозҳои мардумам ба пуррагӣ баргардонда дода наметавонем. муштариён мегӯянд пасандозҳояшон аз ҳисоби фурӯши дороиҳои бонк бояд баргардонида шавад. дар бонк таъкид намуданд, ки дар умум дороиҳои Tojpronbank 150 миллион сомониро ташкил медиҳад, вале дақиқ посух надоданд, ки пули муштариёнро чӣ гуна бармегардонанд. мушкили бозпас гардонидани пули амонатгузорон дар соли 2016 доғ шуд. дар он замон Tojpronbanku Fononbank ва Tojik Sodirodbanku Agroinvestbank бо мушкили пардохтпазирӣ дучор шуданд. мақомот ин бонкҳоро расман муфлис эълон кард.